салом Шаҳноз. салом. вақт дорӣ камтар суҳбат кунем? дар бораи чӣ суҳбат мекунем? мехостам як гапро бигӯям. песар бигӯ ки вақтам кам аст. ман дер боз ба ту изҳори муҳаббат карданиам ва гуфтаниам ки туро дӯст медорам. ту медонӣ ки маоши як моҳаи ту хароҷоти як рӯзаи ман намешавад. боз ту интизор дорӣ ки ман ишқи туро қабул кунам? магар дӯст доштани ман барои ту басанда нест? рав ба худат ягон духтари муносибро ёб. хай. ту маро дар ёд дорӣ? ба ман изҳори муҳаббат карда будӣ. хайрият, ҳамон вақт қабул накардам. ҳозир бо як марде хонадор шудаам ки маошаш аз маоши ту 10 баробар зиёд аст. оҳо, шумо инҷоед? шуморо шинос мекунам. ин ҳамсари ман. ин кас раиси ман. раис, кай биём ба сартуман?